масъала оё зан мардро ё мард занро барои пул ё молаш интихоб кунад, оиладор шавад, дуруст аст? Дар ҷои барои хонда пул, мол, масалан як духтари бое гирифтед бо мақсади ин ки хайр домоти бой шудем, моям хушро зиндагӣ мекунем гуфта, масалан аз нигоҳи никоҳатон саҳеҳ ҳаст ё не, никоҳатон саҳеҳ ҳаст. ё мисол духтар аз байни ду хостгорҳо пулдортараша интихоб кард. Никоҳаш дуруст аст, лекин пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам дастур доданд ки занро мардум ба хотири чор чиз асосан хонадор мешаванд: лималиҳа ва лиҷамалиҳа ва лиҳасабиҳа ва лидиниҳа фазфар бидати дини тарибат ядак. одамҳо ба хотири ҷамолаш, зебогиш, асосан барои зебогиш мегиранд. инчунин барои ҳасабаш, барои обрӯю насабу оилаи соҳиб шараф буданаш мехоҳад аз оилаҳои номдар. баъд оилаҳо камбағал бошадам ё пули бисёр надошта бошадам, номи оила ба обрӯ аст. аз ҳамон оила хонадор шудан мехоҳад. ва лималиҳа ба хотири молаш. лекин ту гуфтанд фазфар бидати дин, зафар ё пирӯз шав ба соҳибдинаш, яъне ба хотири дин шуда гир. тарибат ядак, дастат хок мехӯрад гуфтанд. тарибат ядак, дастат хок мегирад, яъне ба маънои барака мегирӣ агар диндораша гирӣ. чунки ин хушрӯгӣ ва дигар чизо монанди як масалан як себи хушрӯ ё як меваи хушрӯе мехарид, мегазид ки талх аст. яъне мардум баъзе чизои дунё, моли дунё, зебу зинати дунё, аз ҷумла занҳо дар назари мардҳо ҳамин хеле хушрӯ менамоянд, мегазид талх аст. бинобар ин яъне ки хотири дина пеш гирифтанд дар кор. лекин аз нигоҳи фақат масалан гӯед ки хеле хотир ки зана гирифта шуд ё шавҳар карда шуд, оё никоҳаш дуруст аст? Никоҳаш дуруст аст. лекин бояд ҷониби маънавӣ ва ҷониби диние пеш гирифта шавад. чунки ин чизо пулу мол имрӯз ҳаст. хушрӯгиам Аллоҳ таоло дар кор шояд як рӯз мегирад. як рӯз мегирад. ё як ахлоқи хуб, як ахлоқи безеб кунад, амун хушрӯтарин зан дар назаротон ҳамин хеле шуму ҳамин хеле безеб менамод ки дига ҳазор хушрӯгиш фоида наметиҳад. ва гоҳо масалан як одам ин қадар рангу рӯю ҳусну ҷамол надорад, лекин баъзе ахлоқаш дар назари бинанда базеб мекунад. масалан дар назди муаллим талабаи аълочӣ, талабаи фаъол, талабаи хуб дарс мехондагӣ бошад, ҳамун талаба хушрӯ менамод ба чашми муаллим. ҳамин гуна амал одама зебо мекунад. ҳаё одама хосатан зана зебо мекунад. бинобар ин ба хотири динаш мегирид, Аллоҳ таоло ҳамаша метиҳад. ҷамолам метиҳад, пулу молам метиҳад, обрӯ ҳам метиҳад, ҳамаша мегирид. агар ба хотири фақат хушрӯгиш гирид, он хушрӯгиҳо муваққатӣ аст. як фарзанд таваллуд меояд, тамом, рафт ҳама хушрӯгӣ. бо ба орзуи дигар хушрӯҳо мегардед, ҳамин хел ҳаётатонро чӣ кард. барои ҳамин ҳамеша дина пеш гиретон, ҳамеша розигии Аллоҳ таоло, ҳамеша тасаввур кунед ки шумо барои чӣ офарида шудед. мо барои ибодат офарида шудем. дар куҷое бошед, дар чӣ мушкилиҳое бошед, фикр донед ки шумо барои ибодат офарида шудед. ибодататонро кардан гиред. ҳар як одам ба як бало гирифтор аст. озем тамоми одамҳо агар шикояташона кунанд, ҳар як оила мушкилӣ дорад. имрӯз надошта бошад, соли гузашта дошт, соли оянда ё дига мушкилии нав пайдо мешавад. ин дунё ҳамин хел ҷо ҳаст. дунё ҳамин хел ҷо ҳаст. инҷа ҷаннат нест. ҳаёти ҳақиқӣ, ҳаёти абадӣ ин дар ҷаннат аст. бинобар ин дунё бемусибату машаққат намешавад. шумо асли офариниша фаромӯш накунед ки шумо барои ибодат офарида шудед. ин мусибат омад, фардо ин мусибат мерад, бо дигараш мебиёд, шумо вазифаи худро иҷро карда рафтан гиред. аллоҳу аълам.